зулайхо пеш аз сароянда буданаш кӣ буд ва дар чӣ гуна оила ба воя расид? Пеш аз оне ки ӯ машҳур шавад ва ӯ кӣ кӯмак кард ки ин гуна тез соҳиби шӯҳрат гардид? зулайхо пеш аз оне ки машҳур шавад ӯ дар тарабхонаҳо сурудҳои аввалини худро мехонд. Ин ва дигар фактҳо аз ҳаёти сароянда. Салом, ман Некрӯз ҳастам бо шумо ва хуш омадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шавед ва мо барномаро сар мекунем. зулайхо маҳмадшоева сарояндаи ҷавони эстрадаи тоҷик мебошад. Ин сарояндаи хушсадо вақте ки суруди зузуро хонд, дарҳол машҳур гашт. ӯ дарҳол бо як клипи худ бо садои хуш ва симои зебояш дили мардумро ба осонӣ ба даст овард, ки ин сазовори шӯҳратёр буданаш шуд. зулайхо маҳмадшоева рӯзи 9 сентябри соли 1993 дар ноҳияи Фархори ҷумҳурии Тоҷикистон ба дунё омадааст. Модараш бошад ҳамчун рақоса кор ва фаъолият мекард. Аз ин рӯ фаҳмида мешавад, ки ӯ ин ҳунари сарояндагиро аз кӣ мерос гирифтааст. зулайхо дар оила духтари калонӣ мебошад ва ҳамчунин ӯ соҳиби 3 бародар ва 1 хоҳар аст. бародаронаш ва хоҳаронаш мегӯянд, ки хоксор ва меҳнатдӯст буданашонро аз апаашон меомӯзанд. Яъне зулайхо барои хонаводааш ҳамчун ибрат мебошад. зулайхо дар мактаби рақами 1 таҳсили миёнаро гирифтааст ва аз хурдӣ орзуи сароянда шуданро мекард. ӯ дар хурдӣ мухлиси Манижа Давлатова буд ва кӯшиш мекард, ки корҳои эҷодиашро монанди Манижа пеш барад. имрӯзҳо бошад ӯ бо муваффақият бо кумири худ яъне Манижа ҳамкорӣ мекунад. Манижа мусиқӣ барои суруди аввалинаш Зузуро навишта буд. ҳамчунин ӯ сарояндаҳои хориҷиро низ меписандад, аз ҷумла Банюша мухлисӣ мекунад. ҳатто тарзи либоспӯширо низ аз вай мегирад. аввалин бор зулайхо суруди профессионалии худро дар назди мардум дар рӯзи истиқлолият 9 сентябри соли 2011 бо номи ватан пешкаш карда буд ва мавзӯи ватандӯстиро дар сурудҳои наваш низ истифода мебарад. ӯ баъди сар додани клипи бо номи Кабутар дар тамоми ҷумҳурӣ шӯҳрати хоса пайдо кард. баъди ин клипаш ӯро хурду калон шинохтанд. суруди клипҳои Маҳмадшоева дар платформаи YouTube миллионҳо просмотр мегирад. манбаи асосии даромади зулайхо аз гузарондани тӯйҳо ба шумор меравад. ба гуфтаи манбаъ, ӯ дар як консерти гузарондаи худ ба ҳисоби миёна $1800 амрикоӣ мегирад. ва ҳатто мешавад, ки ӯ дар як ҳафта 4 то 5 консерт мегузаронад. мушкил нест, ки ин рақамҳоро ҳисоб кунед ва бифаҳмед, ки маоши якмоҳаи ӯ чӣ қадар аст. кадоме ҳисоб кард, дар комментария нависад. аслан ӯро бо ин қадар графики вазбини корияш командаи ӯ кӯмак мерасонад. дар акси ҳол ӯ наметавонист, ки дар танҳоӣ ба ҳамаи консертҳо дар як ҳафта бирасад. ӯ аввалин суруди тӯёнаи худро дар соли 2014 хонда буд ва дар худи ҳамин сол боз як суруди нави хешро бо номи Дили Девона баровард. дар соли 2015 ӯ аллакай дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ консертҳояшро мегузаронид ва ҳатто дар худи ҳамин сол дар Москва низ консерт гузаронида буд. тамошобинон азиз, каме ҳам бошад маълумот аз ҳаёти Маҳмадшоева ба шумо расондем. дар канали мо Некатоб обуна шавед ва зангулачаро пахш намоед, ки аз видеоҳои мо бехабар намонед.